ассалому алайкум дӯстони азиз, хонаи фурӯши имрӯзаамон дар пушти мактаби Умари Хайём назди 33 микрорайонда ҷойгир мебошад. Аз ин тараф 33 микрорайон, ин бошад мактаби Умари Хайём ва хонаи фурӯшимон дар ман ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри баъд гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат, худи бинои истиқоматӣ. сехонагай пурра мебошад, яъне ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонаашам низ треза дорад бо масоҳати 108 метри квадратӣ дар чорум ошёнаи бинои навастройка. Худи бино аз 9 ошёна иборат аст. хона коробка мебошад, аммо стяжкаи пол, монтажи барқ, об ва ғайра ҳамаш ба пуррагӣ кардаги дӯстони азиз. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад, пушти мактаби Умари Хайём, назди 33 микрорайон. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. планировкаи бениҳоят хуб мебошад, варианти беҳтарин аст. нархаш 859 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, сехонагай пурра бо планировкаи беҳтарин. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 дар ватсап ё инки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.